Ватан афсона пардозе, туро афсона мехонад. Ҳақиқат нома осоре, ҳақиқат хона мехонад. Яке дар кӯҳсорӣ шод монад, қаср мебинад, яке кошонаи ғам дар бағал кошона мехонад. Ватан, эй ҷон, ватан, эй дил, ватан, эй сарзамини гул, биҳишти мо, биҳишти мо, биҳишти мо, биҳишти мо. Туро дар сарнавишти хеш меболанду меноланд. Яке обод месозад, яке вайрон намехонад. Якеро дар ғарибӣ як кафи хоки ту ҷон доруст, яке дар доманат ҳангомаи бегона мехонад. Ватан, эй ҷон, ватан, эй дил, ватан, эй сарзамини гул, биҳишти мо, биҳишти мо, биҳишти мо, биҳишти мо. Салом, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ҳозир ман Хуҷанд омадагиам, пеши нами масҷид. Паррандаора, кафтарора бинем. Ина масҷиди Хуҷанд. Имрӯз рафтем, либосҳои мактабиро ба кӯдакода заказ кардем. Гуфтум, я будро миҷарам барои пеши кафтаро ядроем, я съёмка кунем. Инҷа ҳама омадагӣ, кӯдакошон. Ҳози гармай, соатҳои 2 не. Дӯстони азиз, чӣ хел ҷои наз! Ами хали паррандаҳо бисёр, дон метишон, мепаранд, ҳамаш пешат мебиёянд. Ин шайхи цветш хушрӯай, ранги чанд цветай, хамелеон боре. Баддурин. Имрӯз бо пеши ҳамун парки хона омадем. Бегаида и дафъа гуфтум, равем салқинак, шамолак. Фонтанош ха хушрӯай, ки дутаам хали фонтан дорад. Инам кӯдако ҳозир чӣ кардестиям, тамошо гаштеси. Ҳама мардум омадагӣ, тамошо доранд. Инаи боғшай, уҷа ҷои мороженое дора. Ина ӯ рӯз омадем, обед ӣ будам, хе гарм буд, лекин ба ҳар ҳол пеши фонтанаш гарм салқин буда гармӣ. Ҳозиам хе ҳаво хушрӯ, бегаи салқин. Ҳама инҷа омадагӣ. Бегаи гуфтам я брем, ҳоли ун тарафошам ози рафта рафта съёмка мекунам. Имрӯз фақат гаштем. Ирӯз влоги мо фақат дар гаштан буд. Барои мактаб тайёрӣ дидем, мактаб рафтем. Либосҳои мактабиш вайшона. Ай мактаб гуфтанд, ки ҳамхали специально либос заказ карданд, ки ҳамхали равем, да Хуҷанд буд. Заказ карда будем як ҳафта пеш, уже духтиянша телефон карданд. Имрӯз рафтем, гирифтем. Либосашон хушрӯак, оли нишонтон метиҳам, дӯстони азиз, чӣ хеле либосай. Либосашон беҳад духчам хушрӯ, качество шам маъқул шуд барои кӯдакҳо. Фақат духтари амо синфи ду гузашт духтарам да гирифтам, а бачагонаша костюм брюк харидемша, нагирифтемша. Барое ки костюм брюк ҳои ваям мешава гуфта, агай бозорамам тёмно-синий боша шуд. Ина тобуса би, пуштош пури гул. Заминошам хушрӯ кадиян. Ина ҳаму офтобака шавда кор кардистай офтоба. Шавидай қа обод будай. Мо обед и гарм да омадем, арақомо рехта рехта дар ҳаму гармӣ. Инаи хушрӯ, гудако хурсандӣ када бозӣ доранд. Соро, пишти киртата тоза ку, да ӯ болои вай шишти хирсак, вай ранги ҳаму зард кадай киртата. Биё, вай чия? Санг ранг, вай санг буд, ранг кадаги буд, оҳак буд, чӣ буд болош? Гудако инҷа да ядта чи хирсак буд, болои ҳаму да шиштан. Инаи дигари фонтанаш, якум фонтанш ози, дуюм фонтанаш омадем. Инаи фонтани дигариш. Навҷашам сита музико хушро. Ина ҳама ҳавои тоза биромадия. Инаи стулча холӣ будай. Намешинем? Явусу бирем, хай. На, дӯстони азиз, ҳама дар сайру гашт, кӯдако хурсанд шудия. Ина иҷада бобои Садриддин Айнӣ мақбараш. Ина пешашм ози ай тарафш бибрам. Куис бесени съёмка кунам. Настар дистоди аги сурат чон бигирам. Ина тайф ки бобои Садриддин Айнӣ омадем. Ина гудако хурсанд аги сурат чон бигирам. Настар. Инаҷа. Ай боло биромадем. Пеши мақбара. Ина мардум ҳама гаштестанд. Инай парк биромадем, иҷа ҷои чӣ омадем? Мороженое ҳои нав кушодиянд. Ҳамҷа мороженое яку я проба кунем, ку чӣ хел бошад. Мороженое Бӯстон. Иҷара нав кушодиянд. Ҳама иҷора якборӣ рафта мехӯрем, ку чӣ хеле боша маззаш. Неки ятамода пурфайз аста Чкаловсда ба маза буд, ваям бояд тай дига ҳастай, ваям наздики хонада, ушам нағз буд. Айҷара ҳама ба сатҳи олӣ дезинфексия мекунанд дастора, қошуқчаҳош пластмассӣ, одноразовый, бойни халӣ мемонанд, болошда чизои буфоратай халӣ мехӯрӣ, буфората қошуқча қати хали кулёкошо намондагиям ба мазза. Ба фикрам, ҳозир мечашем ку мороженое чихе боша. Мо иҷа дегустейшн рафтестай. Ба мазза, мегӣ ки қаймоқа кардагиян, ғавси хушро. А там мазаша чаш? Ях ҷуда хел дурниш яхча яхча дора, ин надоштай хушро маззаш. Тозагишонам дар сатҳи олӣ ҳама тарафа. Инҷа пеши раҳай у парк набудем, як ҷои мороженое, се ҷои мороженое буд, як ҷо шуда рафтем, ки одам бисёр, бо иҷа омадем. Ина боем пеши хонада трассаи хушрӯ кардагиян, ҳаминҷара бо омадем прогулка, мороженое ра хӯрдем. Мороженое ё зур будай, инҷара нав кушода буданд. Ина иҷа омадем, тишина, хушрӯ, ҳаворам салқинаки хушрӯ, приятный. Инҷа пиёда раҳ гардем, гуфтем иқа ба саломатӣ фоида дора, ҳаракат кунем. Рӯз дуроз хонада шиштагӣ. Ҳози чиз имрӯз фақат ами гаштем да, сайр гашт буд. На хали чизои лампаошон хушрӯй, раҳа светомузыка қати ҳамаи ҷош. Даи съёмка рӯшани ба тофтестай, ҳаму светомузыка ҳо ай пеш дига хелайда лампата да видео рӯшани ба. И бояд як программаи ами ночной дора, ҳар як видеозапись да ҳами съёмка кунем. Ай ман надоштаям хали программа, барои ҳамун рӯшани баъд нишон метиҳад съёмка ора. Ай ҳамун ҳисобе ки видеозапись и чӣ надора, ночной. Барои ҳамон хай слишком ами ягон фонарика, ягон чиза бина съёмка кунам, ягон ами светомузыка ра беҳад рӯшани бадай. Иҷора хали гулорам хах шурӯъ кардиян, ки ранги зигзаг бурӣ, як ҷош розовый, якта зигзагаш зард. Ам қати мардак прогулка омадем. Майли, хай, дӯстони азиз, ба ҳамин имрӯза прогулка и мо ба охир расид. То видеоҳои оянда. Влоги мо имрӯз фақат гаштан буд. Дар паноҳи Худо бошен ҳаматон. Бо видеоҳои ҷолиба барои шумо пешкаш мекунем. Лайкро фаромӯш накунед, подписаться кунед, канали моро дастгирӣ кунед, дӯстони азиз. Хайр.